Спонсор показа – компания «Молочная радость». Занак, гир, меню кушо, ягон чиз заказ кун. Не, ина якчет бимониде. Шумо мана кай эси кафева овдигӣ набудид, ҳеҷ ҷо рафта чағиздигӣ набудим. Ҳамира шумо мана кафева овардид, ягон кафе заруртон будме? Нагӯ, занак, ҳамин гӯ ту бата гапи гандаам зарурам аст, э. Ҳамбу гуфтан гирам меҳозӣ? Ҳозир гӯед, ҳозир гӯед. Ҳамин гӯ ҳам ту уҳекара бинам айку. Ту фақат ёнаманда будӣ айку. Университетда мехондим, ёдатми? Ту ёнаманда будӣ. Сони исключить шудам университет. Ту ҳамчандаам ёнаманда будӣ. Сони кор ба даромдам университетда тарафда. Ёдатми? А кор холӣ карам, ту ёнаманда будӣ. Сони кор сар карам худам, бизнес сар карам. Бизнесам банкрот шуд, ту ёнаманда будӣ. Сони мошин гирифтам. Мошинам ки перевал авария шудам, ҳамҷандаам ту ёнаманда будӣ. Касал шуда больница хорафтам ку 20 рӯз. Ҳамҷандаам ту ёнаманда будӣ, де занак? Ҳамаш барои шумо, бовар кунед. Ҳам бигӯ, ӯйкара бенам ага. Ҳама ин касофато апшти ту шудост асиё. Бара ҳамон анҷомото хундо рахони нешахони бадба, фаҳмидими, ҷудо мешин. Уман набинам ман дига ту. Ҳамаш апшти ту буда. Ман хонава чӣ хел мерам? Чума чӣ хел мери? Пеш аз шӯ кардан шумо ва хона пожар шудагӣ буд. Дадом айби ту